дуруди бепоён бо шумостам хушнос ширин ва хабари муҳиме ки рӯзи 15 июн 2021 сол дар Русия паҳн шуд, яъне ки фармон укази 364 аз тарафи президенти Русия ба имзо расид, оиди муҳоҷирон ва хориҷиёни дар Русия буда ва саволҳо ниҳоят зиёд ба мо доданд, аммо ман имконият пайдо кардам ки ба саволҳои шумо ба забони тоҷики сода як видео кунам ва метавонед ки нафарони савол додед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва агар саволҳо дошта бошед дар поёни видео дар комментария нависед. имконият шавад ман ба ҳамон саволҳои шумо ҷавоб менависам. ғайри ин видео метавонам боз дар поёни видео дар комментария пурратар оиди ин фармони 364 зиёдтар қонунан нависам. ҳамон комментарияро дида хонда истифода баред. яъне президенти Русия 15 июни 2021 сол фармони таҳти рақами 364-ро ба имзо расонид. ин фармон оиди будубоши хориҷиён ва муҳоҷирон дар Федератсияи Русия мебошад. зиёдтар асос яъне ковид ва коронавирус аст ва ҳаминро ба назар гирифтанду ҳамин фармони 364-ро ба имзо расониданд ва дар видеои пештара ман чандин моҳ пеш гуфта будам ки МВД яъне вазорати корҳои дохилии Русия ҳамроҳи Госдума яъне думаи давлатӣ яъне пешниҳодҳо ба ҳукумати Русия карданд ки нисбати хориҷиён ва муҳоҷирон як амнистия я афв эълон карда шавад, чунки зиёд хориҷиён муҳоҷирон дар Федератсияи Русия беҳуҷҷат ҳастанд, яъне нелегална зиндагонӣ доранд, кор доранд. ҳамин пешниҳодҳо ба ҳукумати Русия шуда буд ва саволҳои зиёд ба ман медодед ки кай амнистия мешавад, кай легализоват мекунем, ҳуҷҷатгузорӣ мекунем. ана имрӯз ба саволҳои шумо ҷавоб пайдо шуд. 15 июн фармонро президент ба имзо расонид ва 16 июни 2021 сол ин фармон яъне ки қонунан таҳти баррасӣ яъне қарор гирифт ва метавонанд ки дар асоси ин фармон нафароне ки солҳои тӯлонӣ дар Русия зиндагонӣ доранд, бе мигратсионӣ карта, бе патент, бе ҳуҷҷат, бе регистратсия, ин фармонро истифода бурда легализоват кунанд. яъне чӣ кор кардан лозим? нафароне ки солҳои тӯлонӣ зиндагонӣ доред, ягон ҳуҷҷат надоред, патент надоред, регистратсия надоред, мигратсиони карта надоред, шумо бояд ба УВМ ҷои зист, яъне ки аввал ФМС мегуфтем, ҳозир УВМ мегӯем, ва ҳамон ҷо ариза кати муроҷиат мекунед. ҳамон аризаро дар асоси фармони 364 ҳамин 15 июни 2021 яъне аз тарафи президенти Русия бароварда шуд. ҳаминро асос карда ариза пешниҳод мекунед ки шуморо легализоват кунанд. аризаро ҳатман ду нусха кунед, якеашро супоред, дигарашро ҳатман имзои ҳамон аризагир рӯз моҳ солро навишта ба шумо диҳад, то ки боварӣ кунед ки аризаи шумо баррасӣ мешавад. ва ариза ки супоридед, онҳо бояд дар асоси ҳамин фармон ба шумо мигратсиони карта дубликат диҳанд. вақте ки шумо дубликатро мегиред ва имконият доред ки ба соҳибхона рафта дар МФЦ регистратсия кунед, яъне аз қайд гузаред. вақте ки дар қайд мондед ва имконият пайдо мекунед ки ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани патент супоред. ва ё нафароне ки дар асоси масалан акти никоҳ метавонанд ки РВП гиранд, айни ҳол масалан мигратсиони карта надоранд, регистратсия надоранд ва имконияти аризаи акти никоҳро супорида надоранд. зиёд чунин саволҳо дода шуданд. ана имрӯз ҳамон амнистия яъне афв то 30 сентябр тамдид аст. шумо метавонед ки ҳаминро истифода баред ва ҳатман ба УВМ яъне ФМС пештара мегуфтем ҷои зист муроҷиат кунед. аммо ҳаминро мегӯям ки ҳатман ба фикрам ҷаримабандӣ мешавад. дар асоси аризаи шумо изи ангуштон гирифта мешавад, отпечатка палца гирифта мешавад ва ҷарима мешавад. бо худ ақаллан 10,000 рубл гиред, чунки мумкин хароҷотҳо онҷо шавад, штраф, ҷарима шавад. барои ҳавай шумо бояд ки дар бари худ пул дошта бошед. ақаллан 10,000 гиред, чӣ қадари расход шавад. вақте ки шуморо легализоват кардан, мигратсиони карта дубликат додан, бемалол дигар регистратсия мекунед ва ҳуҷҷатгузорӣ мекунед. ва нафароне савол додед ки дар Тоҷикистон, Ӯзбекистон ҳастед, РВП доред, вид на жительство доред, то ҳозир имконияти омадан надоред.
ба шумо дар ин фармони 364 имконият пайдо шуд ки то моҳи декабр 31 декабри 2021 сол яъне муҳлати регистратсияи шумо тамдид шуд, дароз шуд, продлит шуд. РВП вид на жительство шумо ақаллан имконият дошта бошед то 3 сентябр биёед ва РВП вид на жительствои худро давом диҳед. имконият агар дошта бошед тезтар биёед, бо хубтар мешавад. ба шумо ҳамин қадар имконият доданд ки ҳамон муҳлати шумо дароз шуд ва тамдид шуд, шумо аннулировать намешавед. ғайри нафароне савол доданд ки вақте ки ба Русия омадаанд, нав бисёриҳо билети қимат харида омадаанд ва баъзеаш ба мақсади хондан навиштааст дар мигратсиони карта, баъзеаш ба мақсади яъне меҳмонӣ частни навиштааст, баъзеаш ба мақсади табобат дар мигратсиони карта навиштааст. ҳамино савол доданд ки мо чӣ кор кунем дар ин ҳолат. ба саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам: нафароне ки ба кадом мақсаде ҳам навишта бошед, ҳол дар Русия айни ҳол зиндагонӣ доред, дар асоси ҳамин фармони 364 бемалол шумо имконият доред ки яъне ки ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани патент, иҷозаи кор яъне разрешение на работа ё патент ҳуҷҷатҳои худро супоред, ё ки ба ҷои кор рафта договор кунед, трудовой договор, договори масалан шартномаи меҳнатӣ бандед, бемалол кор ва зиндагонӣ кунед. ба шумо дар ин фармон чунин имкониятҳо дода шудааст. ва ғайри ин нафарони зиёд савол доданд ки онҳо навакак я 2-3 рӯз боз баъзеаш аз тарафи судҳо бо ҳар масалан ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ яъне ки ҷарима шудан, баъзеаш масалан видварени гирифтан, баъзеаш масалан запрет шудан. онҳо савол доданд чӣ кор бояд кард. шумо айни ҳол муҳлат доред, то 10 рӯз метавонед ки ягон адвокат юрист муроҷиат кунед дар кадом минтақаи Русия ки бошед, ба суди болоӣ аз болои қарори суди поёнӣ муроҷиат кунед, шикоят баред. ман кафолати 100% намедиҳам, аммо кӯшиш кунед дар асоси ҳамин фармон укази 364 мумкин қарори суди поёнӣ бекор карда шавад ва шумо аз сари нав яъне ки ҳуҷҷатгузорӣ мекунед. нафароне ки савол додед оиди гражданство, оиди вид на жительство, яъне ки марҳамат видеои ман ҳастанд, дар канали ман агар обуна бошед, аз боло калимаи видеоро зер кунед, қаторак видеоҳои ман мераванд, дар бораи тамоми намуди ҳуҷҷатгузорӣ ҳаст. шумо бемалол бинед кадомеш ба шумо даркор аст, тамошо кунед, истифода баред. ман ба саволҳои такрорӣ имконияти ҷавоб дода надорам. агар саволҳо оиди ҳамин фармон укази 364 бошад, марҳамат дар поёни видео саволҳои худро нависед ва имконият шавад ман ба саволҳои шумо дар поёни видео ҷавоб менависам. ғайри ин нафароне ки видеоро мебинед, поделиться кунед дар историяҳои WhatsApp, имо ба ҳамватанон фиристонед, то ки аксарияти онҳо намедонанд, огаҳ нестанд. бисёри онҳо дар навбатҳо истода азият кашида истодаанд, фикр мекунанд ки то охири моҳи июн дигар вақт муҳлас кам аст ва имконият надоранд, сарсону саргардонанд. ба онҳо расонед ки то 3 сентябр вақт дода шуд, имконият дода шуд, аммо 3 сентябрро интизор нашавед. кӯшиш кунед тезтар ҳуҷҷат кунед ва бемалол кор ва зиндагонӣ кунед. дар амони худованд бошед, бо мо бошед.